дар намоиши ҳунарҳои мардумӣ ки дар ҷамоати деҳоти Навободи шаҳри Хисор баргузор гардид, ҳунармандони 15 деҳаҳои тобеи ҷамоат иштирок намуда, маҳсули корҳои ҳунарии хешро ба маърази тамошо гузошта буданд. зикри олоҳи Исоқ бо ҳунари кандакорӣ инҷо ба чорабинӣ омадааст. сандуқ, мизу курсӣ, гавҳора ва дигар ҷиҳозҳое ки маҳсулидастони ӯ мебошад, пешкаши бинанда намудааст. муддати 13 сол мешавад ки ман ба ин ҳунар кор фаъолият дорам ва ин ҳунарро аз устодам устод Афзал аз шаҳри Хуҷанд ёд гирифтам. ҳозир бошад ман ҳунарро касб кардам ва ман ҳеҷ мушкиле ҳам надорам. дар баъзе ҳолатҳо мешавад ки сандуқ аз ширес ҷудо мешавад ва тахтаҳош мекафанд. сабаби кафидан ва яки аз ширес ҷудо шудани сандуқ ин аз чӯби тар мебошад. вақте ки мо ин чӯ аз бозор гирифта ба хона мебарем, ин чӯ тар аст. мо инро қоқ мекунем, ҷои байдамона қоқ карда, баъд ба якдигар ширеш монда мечаспонем, баъд пасон ба ин гулоша кашида, баъд кандакориша сар мекунем. холаи тозагул 70 сол умр дорад. ӯ дар яке аз деҳаҳои дурдасти ҷамоати деҳоти Навободи шаҳри Хисор бо духтани гилем машғул мебошад. мегӯяд ки вақте ки ман хурд будам, модарону бибиҳоям гилем медухтанд. бо ҳавас менигаристаму ва аз худ кардам. то ба имрӯз бошад ба ҳамаи аҳли оила ин касбро омӯзонидам. خودم چیز کردیم من همسایه کردیم خودمون تیار کردیم همین رشته همش رنگ کردیم ابوز رنگ آوردیم هم خیلی هر خیلی رنگ موندیم 6 کیلو رشته میمونیم انا 10 متر چیز میشه گیلا میشه من هم خیلی کرده با این چشت میدوزیم پیوست میکنیم گیلا میکنیم دخترا دا میتیم بچه ها دا میتیم خونه دا در کاری دا روزار دا در کاری بچه اینا 10 روزه میبافیم تیار میکنیم میمونیم گیلما و 10 روزه تیار کردیم میگیریم دخترها هستن من همسایه هستن خیلی گیلم بافی وقتش با یاش بودم ماشین میدوختم کرتا میدوختم زخم میکنیم همین کرده خیلی کن خیلی قوت هستن. ҳамчунин дар ин чорабинӣ сокинони ин гӯшаи кишвар ҳунарҳои табақтарошӣ, созтарошӣ, намадбофӣ, духкашӣ, хӯрокҳои миллӣ, нонпазӣ ва ғайраҳоро ба маърази тамошо гузошта буданд. хеле ки пешвои миллат дар паёми навбатии худашон қайд намуд, соли 2018 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон кардан тибқи қарори раиси шаҳри Хисор дар тамоми ҷамоатҳои шаҳраку деҳот намоиши ҳунарҳои мардумӣ баргузор карда истодааст. ва чӣ хеле ки имрӯз дар ҷамоати мо 15 деҳаро дар бар мегирад, мана атласбофӣ, қуроқдузӣ, сандуқсозӣ, говрасозӣ, гилемдузӣ ҳама ин пешкаши мардум гардонида шуд. бояд гуфт ки озмун дар ду давра гузаронда мешавад. даври аввал дар ҳудуди ҷамоатҳои шаҳраку деҳот ва ғолибон ба даври дуюм пешниҳод мегарданд. аъзои ҳакамонро мутахассисони варзида, собиқадорон, нафарони рӯзгордида ва дорои қобилияти баланди касбӣ дошта интихоб гардиданд. ба иштирокчиёни озмун аъзои меъёрҳои муқаррар гардида баҳогузорӣ менамоянд. озмун дар дигар ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти шаҳри Хисор идома дорад. гузориши Хуршед Алимов, Фирӯз Мирзоев аз шаҳри Хисор барои барномаи иттилоотии Навид.